алейкум тамошобино созе назен саломати хуба ина халатои фасон пурсиден марамат нигоҳ кунен копия люксои турецки халатои 400 сомон омадай бори вай тошкенда лекин материалш хушру ягон фарқият надорад 400 сомон нархи ино 200 сомонай брукошонкати ина марамат чанд та расветка омадагай ҳамаш брукошонкати арусако касе духтарако касе дахала дар кораи марамат биёин бозори корвон тарафи тило бозор 8 дарвоза сеим қатора ми сеим қатора саршавиш биёин ана ми халатои фасона пайдо мекунен и хушругиша бинен охи духтаро 200 сомон ай ҳами қабо материалш хушруай размеро ҳамаш ҳаста ина марамат доставка доран касе омада наметона духтаро нависен шона доставкатон кунан 200 сомон иша ишта фасона иша иш фасона нигоҳ кунен охи ин материали ира духтаро як бор омада ай пеш санҷенда ранги наму турецкиёям хулас 200 сомони иҷада модель бисёрай бадана хел ваёшам ҳастай маечниёш ино 150 сомон оригиналошай диден брукошонкати оригиналош ина размеро ҳастай то 58 ҳаст ай ҳам у халато ҳам и модело ҳамаш размерош ҳастай ина иша бинен бучхе хушру брукошонкати размеро ҳамаш ҳаст боз як модели халати дига фасонак двойкам брукошонкати бинен иё чанд сомон 200 сомон 180 сомон да метиан марама духтарако иҷада халат бисёрай ин нархҳои беҳтарин кати пешниҳод кардастиам бо оптобишам астай оптобиш арзонай иё 200 сомон инам дошт иёш 150 сомон духтаро бозори корвон иҷа тарафи тило бозор 8 дарвоза сеюм қатор инами саршави сеюм қатор да анами халатои фасона шумо метавонед пайдо кунед ино материалошон бамбукай духтаро навор дахшунайда бошед нависен сурат мепартоянд доставка доран омада натонен доставкатон мекунанд тарако 300 сомон айнами двойко зи акция шидиам 280 сомон ваёша нигинчоша бинен ҳамаш оригинал се тарасветкаи фасонак марамат каседа дар кораи королевски бамбукай материалш каседа дар кораи нависен расветкои беҳад хушру дора бозори корвон иҷа тарафи тило бозор 8 дарвоза сеюм қатор саршавиш инай двойка чанд сомон 250 сомон фасониша бинен духтаро чихе хушру дарозай ба қадаш расветкош аст нависен суратоша партоянд бадане моделора духтаро мо шумо да тинкоша нишон дода будем ина ҳермисои вилюриш омада нархи ино чандан 250 сомон ина вилюриёш духтаро и цветчам астай танада хушруай марамат нависен бо шумо да мефаҳмонанд нигоҳ кунед қисми болода ҳамаш 200 сомонӣ бо арзон мешава анамихе халатои фасон сезони ҳамина омадагай духтаро кадомеш маҳфуз мешава шумо нависен шона сураттон мепартанд ба ҳазур интихоб кунед даррав доставкатон мекунанд бинен чихе кожанаи безрукавкаи фасон омадай 300 сомон аҷоиб хушруча мехош мешава ки ҷидо кунен аҷоиб фасонак марамат сиёҳшам аста дига цветошам аст нависен суратоша партоян интихоб кунен ҳамаи размерош ҳастай ира бинен вайша кожаша бинен чихе хушрувай хулас дар кор боша нависен рақамошон ҳаст сурат мепартояндтона интихоб кунен бега гудакода ширинӣ заказ кардем духтаро аз як хоҳарак бовар кунен ҳам қабамаза метайёр мекардай аҷоибот инами эклерош дарунуш ҳамаш сливкиай мана нигоҳ кунен ҳам бамаза мо аллакай чашидем хостум шумодам тавсиятием ки шумоам заказ кунен пушаймон намешавен раҳматам меген барое ки гоҳ хело мекунан хафакай и бошам хе сливки тоза истифода бурдагай баданаи ваёшам трайфлошам аллакай чашидем ба мазаи бадай дарунуш ҳамаш бананай шоколадчам оригинал ҳам нархош арзонай духтаро ҳам янамуд пухтупазое мекуна ки дига странҷикода камтаракай и хели пухтупаз хулас бо ваёш хушру чӣ меган фантазиёш зур и духтара ҳама намуд пирожнико ҳама намуд ороиши торту салату ҳама чӣ дора баъд духтаро агар барои тӯю маъракаҳо заказ кардани бошед дуруст пешакӣ нависенша чанд намуд самбусаҳои шашлични самбусаҳои туркию дигару дигар чанд намуд самбуса тайёр мекуна инчунин чанд намуди дига пирожниву торту ҳар намуда намхе шириниёра метонен салату ҳамхели чизора метонен дархост кунен даррав шумода тайёр карда доставка мекунанд. Чӣ хеле гуфтам барои
закази тӯю марако метавонед дуруст пешакӣ нависен.